شب 31 август ба 1 сентябр дар як манзили хусусӣ дар ҳудуди Асенте железнодорожник дар канори шаҳри Екатеринбурги Русия сӯхтор ба амал омад. бар асари сӯхтор як кӯдаки 6-сола ба ҳалокат расида, падар ва бародари ӯро бистарӣ карданд. бино ба иттилои сомонаи маҳаллии A1.ru дар бораи сӯхтор ба ниҳодҳои масъул дер хабар доданд ва вақте ки мошинҳои сӯхторнишонӣ ба ҷои ҳодиса расиданд, оташ аллакай тамоми хонаро фаро гирифта буд. ду нафар падари хонавода ки 36 сол доштааст ва писари навраси ӯ тавонистанд мустақилона аз сӯхтор наҷот ёбанд. онҳо баъди баромадан аз хона кӯшиш карданд ки худашон оташро хомӯш кунанд, вале бенатиҷа. як шоҳиди ҳодиса мегӯяд, аз даруни хона ҷасади аллакай мурдаи кӯдаки 6-соларо бароварданд. баданаш хеле сӯхта буд. модари ӯ чанде пеш ба сабаби бемории волидонаш ба Тоҷикистон рафта буд. ин хона моликияти шахсии ин оилаи муҳоҷирони тоҷик будааст. падари ғамзадаро бо писари калонияш ба бемористон бурданд. ба гуфтаи манбаъ A1.ru 15% бадани мард сӯхта аст.